як секрети паспорт ва ёфтани одам аз рӯи расм бениҳоят як видеои интересӣ мешавад. Ассалому алайкум дӯстони азиз, имрӯз хостам ки дар бораи як сирри паспорт барои шумо гуфта гузарам. Дар видео якчанд маълумотҳои беҳтарин аст ки то охир тамошо кунед. Дӯстон, инро албатта қисми зиёд шояд ки медонанд, дар ҳамин угли паспорти мо ҳамеша як рақам мешавад ки ин қисми зиёд аллакай инро медонанд ки яъне ба мо чанд нафар одам монанд аст, ҳаминро нишон медиҳад. Шумо инро медонистед ё не? Ҳатман дар комментария нависед. Акнун мо одаме ки ба худамон монанд аст, инро чӣ хел пайдо кунем? Телефонатонро гиред, аввал видеоро тамошо кунед, баъдан якҷоя медароем. ҳоло ду роҳи осонашро мегӯям. Пеш аз гуфтан ба шумо як чизро хотиррасон мекунам ки дӯстон, боре андешидаед ки ҳамон телефоне ки дар дастатон ҳаст, бо ҳамин ҳам пул кор кардан мумкин аст, на танҳо вақти худро сарф кардан. Мо низ ҳама инро ба ҳисоб гирифта платформаи WhatsApp-ро омӯхтем ки дар 2024 яъне дар тренд аст ки аз WhatsApp пул кор кардан бениҳоят осон аст. Барои чӣ? Якум, дар WhatsApp осон, вақти камро мегирад, рискаш кам ҳаст. Бо як телефон яъне осон аст ки тариқи WhatsApp ҳам пул кор кардан мумкин аст. ҳатто мо ҳамашро ба ҳисоб гирифтем ки аз ҳамон зани хонашине ки дар деҳот менишинад, аз ҳамон сар карда ҳатто занҳо аз хона ҳам кор карда тавонанд. Студентҳо, мардҳо, хулоса барои ҳама як имконияти хуб аст. Лекин мо як миқдори муайяни одамонро гирифта мехоҳем ки барои онҳо омӯзонем, яъне ҷойҳош ограничения дорад. Нафарҳое ки дар ҳақиқат мехоҳед ки ин платформаро омӯзед ва роҳҳои пулкоркунию бизнес карданро аз худ кунед, яъне дар WhatsApp, ҳамин лаҳза ба ин рақамҳо муроҷиат кунед ё ин ки силкаи канал дар поёни видео мемонам, он ҷо даред ки маълумотҳои бештарро аз он ҷо метавонед гиред. Биёед мо акнун оғоз мекунем. ҳоло скидка рафта истодааст. кӯшиш кунед ки дер накунед. Мо программаи Яндекс медароем ва расме ки дорем, яъне расми худамонро дар инҷоро пахш мекунем расмро ва ҳамон расмамонро интихоб карда поиск медиҳем. Дар ин ҷо яъне одамое ки ба мо монанд аст ва расмҳое ки мо пештар ҳам дар интернет мондагӣ будем, яъне одамое ки ба мо монанд аст, ҳамаи инро нишон медиҳад. Нигоҳ кунед, ҳатто расмҳои пештараро. Инчунин як сайти дигар ҳаст ки ин сайтам бениҳоят муҳим аст. Ба ин сайт медароед, дар ин ҷо фотои худро загрузид мекунед ва ин сайт ҳам яъне тамоми данниҳои шуморо мебарад. Лекин нафарҳое ки дар Русия ҳастанд, ҳатман VPN-ро фаъол кунед, баъдан ба ин сайт дароед, чунки бе VPN дар территорияи Русия ин сайт кор намекунад. Агар дар дигар давлатҳо бошед, албатта бе VPN кор мекунад. ва дар ин ҷо ҳам нигоҳ кунед ки ҳатто расмҳое ки монанд ҳаст, ҳамашро дар ин ҷо нишон медиҳад. Вале ин сайт боз агар платни аплата кунед, боз яъне расмҳои зиёдтар ва одамое ки ба шумо монанд аст, яъне информасияи зиёдтари дигарро пеш меорад. Хуб, ман вақти зиёди шуморо намегирам. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. ҳатман шумо ин секретҳои паспортро медонистед ё ин ки ин сайтҳоро медонистед ё не? Дар комментария нависед, видеоро ба ёру дӯстони худ фиристед, то онҳо низ огаҳ бошанд.